салом алейкум ба ҳама нафаре ки моро тамошо доред дар канали Садои ғариб. бо шумо ҳастам Зароддин Синатлу ва имрӯз мехоҳам дар бораи топ 10 хабарое ки ютуби тоҷикиро девона кардаги ва ҳама тамошобино бесаброна интизоранд ки натиҷаи ин кору боро чӣ мешавад дар бораи шумо каме ҳам маълумот батам. Ва ин топ 10 хабарои мо чиянд? Якум хабар сар мешавад ай темаи Бобои Лангари ва Холиқов Рамазону Эсем Шарипов ва айни ҳол ки Рустам Ашуров ки ба тахаллуси Рустами Кал мешиносем, бахшиш агар акамро тамошо дошта боша, қушидагиай 4 нафар баҳсе ки интернета девона кардагиан. Якум хабар дар бораи ё мешавад ва то ҳозира як масъалаи аниқ омадаги нест ва Рустам Ашуров бояд ки имрӯз бегоҳ дар ютуб каналаш видео брора ва гуфтагиай дар сториси инстаграмаш ки нисбати бобоҷонаш шудааш ва Бобои Лангари таказатои чандсолинаи ҳастанд ва мо ждат мекунем ки чӣ гапу чап мешавад. Хабари навбати мо яке ки як нафар ҳаст қорибача гуфтани одам дар ютуб ҳамчун нафаре ки ислом гап мезана баромад мекунам. Номи каналаш Эҳё Улуми Дин ҳаст ва номшаро дигар ман фаромӯш кардагим. Вақте ки баҳси Эсем Шарипов ва Бобои Лангари ва Холиқов Рамазон шурӯъ шид, ҳамин одам видео кард ва айҷати дин суханои хеле ҳам хуб зад ва тарафдори ай Эсем Шарипов кард, яъне Муҳаммад Шарипов чӣ хел тарафдорӣ кард? Гуфт ки Бобои Лангари ва Холиқов Рамазон фақат ай ҷиҳати хусумати шахсӣ ва ғаразои хусусии худ Эсем Шарипов тӯҳмат кардесанд ва дар ин баҳс, дар ин ҷанг ғолиб намебироянд, мағлуб мешаванд. Ва Эсем Шарипов хеле ҳам таъриф кард ки беҳад одами басавод, одами батақво, айҷати дин, айҷати илми дунявӣ хеле ҳам одами басавод ва ба ё ғолиб мебироянд. Не ки мутаассифона ҳамин нафарое ки ай дин гап мезананд оҳиста оҳиста меоянд лицемеришон маълум мешавад. Чӣ хел? Аввал видео кард, таъриф кард. Хоб дирӯз видео кард, ҳамин гапҳое гуфта буд, баръакс гашт, гуфт ки Эсем Шарипов ақлаш ақли гудакода паста, яъне ки як одами беақла. Дар видеои аввал гуфтагӣ буд ки фақат як кори безеб мекунад ки қимор реклама мекунад, яъне ки адин нисбат реклама мекунад. Не ки дирӯз бохест гап зад ки ӯ як ҷоҳил аст, ӯ эксперт реклама мекунад. Дар видеои якумаш гуфта буд ки хай ҳамин қадар гуноҳ дорад, не ки дирӯз видео кард, гуфт ки ин як бесавода, ин як бетарбия, ин як ҷоҳила, ин мардума ба дузах даъват мекунад. Мақсад лицемерӣ дар ду ниқоб истодана, дар зери ду ниқоб истоданаша нишон дод. Темаи дигари мо баҳси бадиги, яъне ки снад реперист қатъи Холиқов Рамазон ай. Аки дар ин видео номи Холиқов бисёр гирифтем, ба он хотир нест ки мо одама бад мебинем. Не ки дар интернет фақат темаи Холиқов ай. Мо чӣ дар вақти гапзанимон баъд номшам агарам бигирем ку оли ягон кас фикр мекунад ки ман ҳисоби бадбинӣ, ҳисоби шумбинӣ не бародарон. Ва просто фақат хабарое ки шидеса ба шумо расонидам. Холиқов Рамазон видео мекунад ва баъди ка пас мезанад, мегӯяд ту занаки, ту ришит занаки, ту риши мардакимон, ту даюси, ту беномуси, дигар гапо. Ва баъди видео кард ва якчанд кору рафторои Холиқов Рамазонро нишон дод. Не ки Рамазон Холиқов дар ҷавоби бо видео кард ва гуфт ки рише ки ман дорам, риши ман мардакия, санатия, ту биё риши маро зиёрат кун. Ана ки бародароҷа савол ба миён меояд ки барои риш доштан дар кадом китобои динӣ, дар ягон ҳадисо таги ҳастае ки барои риш доштан одама рафта зиёрат кардан дар кор? Ин савол хеле ҳам саволи одама дар шок мемондагӣ аст. Ва агар ки шумо бидонем, ман намедонам ҳамин темара ягон асос дора надора, барои ман дар комментария бинависед ва мо ҳам бифаҳмем. ва бо дар инҷа гуфта мешавад нашуд темаи Холиқов Рамазон ва Бобои Лангари ки Эсем Шарипов видео кардеса фақат дар видеош гуфтеса ки 1 миллион мара тӯҳмат кардем, доказат кунем. Ва Бобои Лангари мегӯяд ки ту мара гуфтӣ ки пуштибонии яҳудиро кардӣ, яҳудиро мотиватсия додӣ, бихез доказат кун. Ва мо то ҳозир ягон доказат ай тарафи Холиқов Рамазон ва Бобои Лангари надидем. Ва умедворем ки ин темаҳо ба хубӣ ҳал шаванд, яъне ки ба публика сар шид, ба публика анҷом биёвад, не ки ба хубӣ анҷом биёвад. хеле ки баҳсҳо сар шиданд ва хеле ҳам
як дар ҷӯшу хурӯши ҳамин темаҳо ҳастанд. мақсад блогерҳои худмонам хай пайёфтагиянд дигар. тамоми ҷо дар мебурой дуруни ютуб пур шудагия. ҳамин як гапҳои такрорӣ ай тарафи мардаку баҳса хичон сар кардан, ай тарафи ягон гап хабари нав нест, не ки блогерҳо фақат ҳамн гапҳои такрориро гирифта сир карда рафтесанд. мақсад тамошобин вақте ютуб медирояд барои хабарҳои нава шунидан медирояд, барои хабарҳои такрорира намедирояд. ва хоҳиш мекунем барои блогерҳое ки барои реклама шида кор мекунед, хоҳишан накунед ва темаҳоро аралаш накунед, тамошобинам дилгир мешавад. ва хабари наве ки хеле ҳам хуба, хабари хеле ҳам хушҳолкунанда ва хеле ҳам хабари муфиду муҳимай барои тамоми блогерҳои тоҷик ие ки ассотсиатсияи блогерҳои тоҷикистон дар тоҷикистон як намуд ҷоизаспорӣ, як намуд озмуни блогери сол бигем эълон кардагиянд ва барои чанд нафари муайян, барои 13 нафар бошад ҷо метиҳанд ва блогери сол гуфта эълон мекунанд. ва и дар сайти инстаграми ABVTG, яъне ки ассотсиатсияи блогерону вайнерони тоҷикистон ки барои роликҳои тарбиявӣ, барои хушҳол кардани мардум, барои саҳми беандоза гузоштан дар пешрафти ободонии тоҷикистони азизмо саҳмшона гузоштагиянд, мехоҳанд ки блогерҳоро ҳамчун ҷоиза битиҳанд. ва нафарҳое ки мехоҳанд блогерҳои дӯстдоштаи худшона овоз диҳанд, метавонанд бидроянд дар сайти abv.tg дар инстаграм ба блогери дӯстдоштаи худшон тариқи SMS галасавани овоз диҳанд. ва мо хеле ҳам хушҳолем ва миннатдории худмона мерасонем ба президенти ассотсиатсияи блогерҳои тоҷик. масъалаи дигар масъалаи Колия тоҷик мешавад. чхеле ки медонем ду мошид Колия тоҷик дар зиндони муваққатӣ қарор дорад ва ӯ ягон гап хабари нав нашид ки меброя судуш ҳал шид нашид. фақат падари Колия тоҷик Москва омадагия ва фақат гапи чап ҳамин қадар гапае ки адвокати нав гирифтагиянд даводав доранд, не ки баромаданаш маълум нест ҳозира. ва мо дуо мекунем дар ҳаққи ҳоҷӣ Комрон ки ҳарчи зудтар ба озодӣ бирояд ва нафарое ки дар ин кор вобаста буданд коршона хуб анҷом битанад, ин баҳсҳои интернетӣ хуб дар публика ба хубӣ ҳал шаванд. темаи дигаре ки мо дар бораи гап мезанем темаи Холиқов Рамазон ва бо Шонемсӣ. Холиқов Рамазон видео кард дар бораи дар биголай фаъолият кардани Шонемсӣ ва гуфт ки насиҳат карда дар видео насиҳат кард пули ёфтагӣ ту ҳаромай, ту луқмаи ҳаром мехӯрӣ, ту набро дар биголайф нашин вай дигар гапҳо. ва Шонемсӣ бошад видео кард Холиқов Рамазона дар таи пош монда, ҳамин хел бигем ки ҷиқида гузашт, ранги пичоқ донисташ. ва тамоми гапҳои мешиданира гуфташ ва албатта нафаре ки видеои Шонемсиро тамошо мекунад, яъне ки видеои Ҳоҷи Шаҳбоза касе ки тамошо мекунад як хулосаи худшам мебарорад ва то як дараҷа гапош ҳақ ҳам ҳаст ва дар биголайф фаъолият дорад. но як намуд мисоле овардагие ки фаъолиятш дар биголайф ягон ҷои бадӣ надорад. мақсад меягамона нолишо ма медонам ки агар матра 100 ответ батам, матра лезитум хоҳарта апата қорат кунам, тада фарқ надорад. Ты главный видео просмотр бигира, тада разница нест, апата мерасан, очата мерасан, отата қорат мекунам, тада ҳеҷ со разница нест. барки ты комментария та даже намехони. Показуха мекунам, ма гапи мухлисома ҳарман мекунам, дурӯғай ба худо. Та мухлисам надорӣ, та аудиториям надорӣ. Просто تعریف کنه یک سال خدا بزن تا اعلان میکنه که من امام مهدیم تا دسته می آقای پدر انا که گوش کرد یکمش من قطعا انسان دینا گپ زدم دینا با تلفن گپ زدم بعد هم ویدیو دا برای من پارت فتانش که ایشون تا لایو میشه ما قطعا گپ زدم تو بردار مقصد ایت نصیحت کنی یک مرا پسانی گفت نصیحت خرشو قبول رحمه گفتم سوال دیگه شدم تو رمضان گفتم نگاه کرد да аҷра ки Аллоҳ мета хуба ё ки суме ки али граница мета. Ва гуфт ки конечно аҷри Аллоҳ. Гуфтам бародар хорошо видео та подали публично мара пас наза на да WhatsApp 3 соат гап сама тра гӯш мекунам та насиҳат кар. Насиҳат ки Аллоҳ тра аҷр мета ва али ҷон сум намета. Ки али граница сум намета. Ки чӣ гуфти? Чизе ка пато дода мақсади гап ки киш промад бай хоти. Шумо мекунем рости гап ягон
амалҳои безеб, ягон амалҳои фаҳшонӣ чӣ хеле ки Холиқов гуфт, амалҳои ғайри одамӣ, ғайриинсонӣ намебинем. Не ки ин баҳсора мо чӣ хел гум мо тарафдори ҳамин ҳастем ки ба хубӣ ҳал шавад. ва темаи дигаре ки дар бораш гап мезанем, ман як савол дорам ба шумо тамошобинон ва мехоҳам ки дар комментарияи ҳамин видеои ман ба ман ҷавоб битен ва ман бифаҳмам. мувофиқи ягон қонун, мувофиқи ягон ҳадис, мувофиқи ягон ояти Қуръон, мувофиқи дини ислом дар ягон ҷо боша ҳамин хел ки барои риши баланд доштан як одама рафта зиёрат кунед. Чӣ хеле ки Холиқов гуфт риши мара бинед зиёрат кунед. Рости гап ҳамин савол дар ман ҷавоби аниқ надорам ва маълумотам гуфтесам намеёвам. шояд ки ягон таи шумо бидонед, шояд ки ин гап боша ки Холиқов Рамазон мега биёен ҳама риши мара зиёрат кунед. агар ки боша ҳамин хел далело ба мо бинависед дар комментария, мо ҳам бифаҳмем. ва хабари охирине ки мегум, ин хабари хеле ҳамхуша барои нафарое ки мехоҳанд дар Россия қарор доранд граница пересказ кунанд тавассути самолёт. тавассути самолёт хубиш чия ки дар муддати 20 то 23 соат шумо рафта границаи Қозоқистона мегзарен, гашта ба ҷо маконтона меоед. ва ин хизматрасониё чӣ хеле тавассути компанияи Рӯи Сафед, номерош дар рӯи экран муроҷиат мекунед. агар онлайн хоҳед онлайн, ё ки хоҳед ки биёед ба офис, хушбахтона офиси хича компанияи Рӯи Сафед кушодагия дар метро Марксистский шаҳри Москва, метро Таганский, Калсовой Таганский, метро Марксистский выход 5. адресҳои пурра дар рӯи экран, номеро дар рӯи экран, WhatsApp, марҳамат муроҷиат кунед. тамоми направлениҳои дунё қатъи метавонем билети арзон бигирем ва ҷавобгарии кор дар калаи ман мешавад. боқимонда дар паноҳи Аллоҳ бошед. агар видео маъқул шуда бошад, марҳамат лайк монед ва барои хабарҳои нав шунидан ҳатман ба канал обуна бошед. зинда обод бошед. паноҳи ҳаматон ба худо.